салом алайкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз. Хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Ин ман ҳастам, духтур Беҳрӯз Муҳаммадҷонович. Ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ин видеоро то охирша гӯш кунед ва тамошо кунед. Бародарони азиз, имрӯза фаро расид ки мон як збор кушоем барои кушодани маркази тиббӣ, яъне мо клиника мегӯем. Мехоҳам як клиника шахсии худро кушом. Барои ин чӣ кор кардан даркор аст? Барои ин як хизмат шумо даркор аст, бародарои азиз. Ман медонам албатта ки баъди ин навор кардан бисёр бародарон шояд ки манам мисол ягон габи қабеҳ гӯянд, шояд ки раҳмат гӯянд, ин дар халқи тоҷикумон як дар хуншон мондаги аст. Лекин ин корро иншоалло ман мекунам. Барои чӣ мекунам? Барои ин кор мақсад ҳамарӯза пеши ман бисёр одамо мебиёянд, рост гап шаб мебиёянд, соат 12-1 шаб. Хай шумо медонед ки мақсад як квартира, мақсад квартира мамун ранги ман дигар одаморо пул медиҳам. Мақсад байрам мехобанд, охи шумо рӯзҳоро медонед чӣ хел ҳастанд. Байрам қара бародарои азиз, мисол вақте ки шаб ман дадорини мошин қабул мекунам, бисёр шаб ман дадорини мошин қабул мекунам. Хай ман рост гап стид наомадам, мақсад ки барои дадорини мошин қабул кардан. Ва аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, аз подписчикои худам, ки мақсад ман боварӣ дорам ки подписчикои ман ҳазор нафаранд. Ман боварӣ дорам ҳамин подписчикои худам ки иншоалло ҳар як кадоми инҳо маро дастгирӣ мекунанд ва почти 700-800 нафари ҳамино маро мешиносанд, бара бо салом алейк мешиносанд. Бародарони азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки че маъмул конкурсҳои ҳароме ки мақсад шумо мекунед, бурда мекунед, ина биёед маро дастгирӣ кунед. 1000 сум, 2000 сум, 3000 чанд суми ҳаст нест, ҳамун пула бо ман ба рӯзи муайян варда шуморо мерасонам. Ва кай ки пеши ман ки омадӣ, мақсад ман ҳавая мақсад бо хизмат бепул хизматат мекунам. Барои ман замин ҳаст, лекин барои заминам мисол як здание бардоштан, ақаллан мисол ҳамҷара як кушодани клиника барои хизматрасонӣ барои шумо. Мисол ман рост гап надорам, ҳамаи таҷҳизотҳоро надорам, баъд як ақаллан як здание надорам ки мақсад ман ҷо шуморо озодона қабул кунам. Мақсад бисёр бародаро айни замон мисол аз бемориҳо ки ранҷ мекашанд, бемории сироятӣ, мехоҳам ки дастгиришон кунам, хизмат расонданашон наметавонам. Бисёр бародаро ин клиника равон мекунам. Аз ҳамон сабаб имрӯз ман тасмим гирифтам ки аз збор кушоям ва номери картаро дар поён мемонам, бародарои азиз, бо номи Беҳрӯз Муҳаммадҷонович. Бо номи Беҳрӯз Муҳаммадҷонович дар поёни карта мемонам. Илтимос мекунам аз ҳама шумо, че маъмул конкурсое ки шумо мекунед, мисол бурда мекунед, мисол ман медонам бародарое буданд ки мақсад 30,000, 60,000, 100,000 пул мондагӣ буданд, ки ягон падарка дашти набариданд ки мисолан пулшона бакриват кунанд. Ва бародарои азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки биёед дастгирӣ мекунем. Ман ҳамин як мошини хизматрасонии тиббӣ дар шаҳри Москва кушоданӣ ҳастам ва як справочный центр, мақсад барои хизматрасонӣ. Мисол вақте ки худат касал мешавӣ, мара занг намезанӣ, ба тариқи WhatsApp менависӣ ки ака ман мисол бемор ҳастам, ё ки мана чӣ хеле дору лозим аст, ман мақсад хизмат мерасонам иншоалло. Мон як гурӯҳи духтурон ҳастем ки мақсад духтури касалиёи ракам ҳаст, духтури лорам дорем, стоматологам ҳаст, хирург дорем, уролог дорем. Барои ҳамин мақсад ман як обеспечаткарандаи кор, ҳамин корро ман ташкил кардаастам. Албатта ман медонам ки ин кор беҳад мушкил аст, лекин ман ҳамин корро пеша гирифтагиам ва ман боварӣ дорам ки мақсад подписчикони ман мара дастгирӣ мекунанд. Мақсад ман боварӣ дорам ки суханони мара дар замин намемонанд ва бародарони мисол буданд ки ёрдам кардагӣ ҳастанд, мисол дар ҳамин вақте ки сухан гуфтагим иншоалло ёрдам кардаистиянд. Ва барои ҳамин вақте ки мақсад шумо пул равон мекунед дар картаи ман бо номи Беҳрӯз Муҳаммадҷонович,
вақте ки пул равон мекунед, мисол ному фамилиято дар WhatsApp менависӣ ки ман фалони фалони. Вақте ки пеши ман омадӣ, мақсад ман тара мисол ба дида мебардорам, ман мисол хидмати хидмат ба худат бепул мекунам ва рӯзи соатиш ки омад, бо ҳам пули тара ман мегардонам метавем. Инам хел китобча дорам, мақсад дар ҳамин китобча мақсад ному фамилиято мақсад менависам. Инҷа мақсад ному фамилиято менависам. Ҳар як инсоне ки мақсад ба гар рӯз ки пеши ман ки омад, ман ҳавая дастгирӣ кунам, мақсад бепул. Барои чӣ ки вай бародар мана мисол 1000-2000 рубла жилет накард, мара дастгирӣ кард. Барои нами корҳоро кардан, бародарои азиз, мисол ман дар аппарати уздӣ дар кора беҳад қимат аст. Ростгап аппарати уздӣ қимат аст ва аппарати экграм қимат аст ва он наборое ки хирургия барои хидматрасонӣ он ростгап қимат аст. Основной ман мехоҳам ки як здание бардошам дар кор. Здание мақсад хай ростгап худтон медонед. Заминша ман худам дорам, заминша ман худам гирифтагиам. Барои як здание бардоштан мақсад хеле пул меравад. Қариб 2-3 миллион ирсӣ меравад, лекин ман ҳамин 3-4 миллион ирсиро мақсад мисол агар 1000 рубли ёрдам кунем, мисол 1 миллион мешавад. Агар 2000 рубли 2 миллион. Хай ин вобаста аз шумо, агар мисол чанд сӯме ки ёрдам мекунем, ман пули шуморо баргардонда метавам. Лекин шумо мара як срок метавед ки акай духтур мақсад ҳамин қадар срок мисол ман мисол пула мегардонем метавем. Ва гуфтанӣ ҳастам ки иншоалло ҳамун пуле ки худат ҳамчун паддержка, ҳамчун як инвеститсия мара вақте ки дастгирӣ мекунӣ, ҳавай мақсад мисол ҳамчун як хайри ҷория мешавад. Ман пула мегардонам метавам, лекин ҳамчун як хайри ҷория мешавад. Мақсад ман хизмат мерасонам бачаҳоро. Мақсад бисёр ростгап бисёр меоянд пеши ман. Ростгап ман хизматшон мерасонам. Ҳама мисол як хайри ҷория мешавад. То вақте ки ман ҳастам, ҳама аппаратҳо ҳастанд, ин барои шумо як савоб, аҷри савобаш рафтан мегирад. Вақте ки ман ростгап як видеое кардаги будам, як бародари мошенника видео кардаги будам. Албатта ки вай эпилепсия дошт, лекин ба ҳар ҳол мошенник буд. Ман нигоҳ кардам ки бародарои хайрхоҳ бисёре баъд занг мезаданд, акай доктор картамон ина картара ман мондам, ина зибор мондам. Ина видео бародарое ки шери намежӯ дастгирӣ кунед, манам шери нарам, мақсад дастгиритон мекунам. Мақсад ина хайрита дар инҷа иншоалло ки қабул мешавад ва бо ман пули тара мегардонам метавем. Ман хеле сағира нестам. Иншоалло мошенникам набудам, мошенникам намешавам. Ва гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз ки ман мехоҳам як мошини хидматрасони тиббӣ дар шаҳри Москва барои бародарои муҳоҷири тоҷика дастгирӣ кардан. Агар бинам ки корбори ман пеш меравад, албатта ки ман мисол дигар шаҳру ноҳияҳои Россияро мисол мерам хидмат мерасонам. Албатта барои ин кора кардан як паддержка шумо дар кора. Мақсад шумо мара як паддержка кунед, ҳамчун спонсор мара паддержка кунед, ман албатта ки мисол ҳама шуморо дастгирӣ мекунам. Бисёротон мебинед, ман ростгап дигар клиникаҳо равонтон мекунам. Ман худам зиқ мешавам. Мерен 2-3 жилет намекунам, метавем. Ёки дар як аппарати МРТ боша, компютерная томография ки боша, 5000 то 9000 шумо пула просто бе ягон гуфти шунед метавем. Бо давол мекард, мегӯяд ки ман яқа пула додам, хеле мисол рентген кардам ёки инвай кардам. Барои ҳамон мегӯям бародарои азиз ки биёед дастгирӣ кунем иншоалло, ки ман мақсад ҳамин кора шурӯъ кунам. Ман медонам ки албатта баъди ин навор бародаро пайдо мешаванд ки ҳақорат мекунанд, гапҳои қабеҳ мезананд, лекин ман фикр мекунам ки шумо хато мекунед. Бародаро агар ба ҷои ман бошед, мақсад биёед бинед ҳоли зори бародари тоҷика ки пеши ман мебинанд, ростгап зора мекунанд. Ба рӯзаш ба худо қасам ба рӯзи 4-5 нафар занг мезананд, ака операция кардан дар кор, инсонсо кардан дар кор. Хай вақте ки ман дар больница кор мекунам, больница медонед ки қабул як дуромаданаш 1-2 сар мешавад. Вақте ки всё равно нохоҳ ту дар касса пула месупорӣ. Барои ҳамин бародари азиз, мисол ҳам пула ту намесупорӣ, ҳам пула як бор месупорӣ, дигар мисол ҳавай мисол бепул хидматам мерасонем. Иншоалло ман
кӯшиш мекунам ки хизмати ҳамин хеле кунам ки чем ҳамин конкурсое ки мақсад дигарон мекунанд мисол фоидаш нест, ман ҳамин фоида ба шумо бираса. Чем ҳамин конкурсое ки шумо мекуневу мисол бурд намекунед, биёед маро дастгирӣ кунед. Ман нигоҳ мекунам да конкурс, барои як конкурс шуда 15,000 рубли си расход мекунӣ. Аю конкурсуда ина биё ина хайри диёрат аиҷа қабул мешавад, биё ёрдам кунед, пулта бо ман мегардонам метавонӣ мақсад. барои ҳамин қара бародари азиз, ин канала ман кушода барои хизматрасонии тиббӣ барои бародари муҳоҷири тоҷик, не ки ман ягон конкурс инвай кунам, не. Ман шахсан ман худам барои хизмат расонии бародари муҳоҷири тоҷик дар мақсад ман бояд видео наворӣ кунам ки дар бораи мавзӯъ, дар бораи доруҳо дар оянда иншоалло онро ман видео карда мепартам. Барои инҳо мақсад ман як чӣ даркор аст, як таҷҳизотҳо даркор аст ки мақсад ман видеоро мисол монтаж инвай кунам, лекин надорам. Ва барои ҳам қара мегӯям бародари азиз ки биёяд дастгирӣ мекунем, иншоалло ки манам мисол шуморо фаромӯш накунам. Картара дар болои экран номри картара менависам ва дар поёни комментарам менависам ки шумо мисол дастгирӣ кунед. бародаро аз ҳамаи шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро беаҳамият намемонем, мисол метавонем тамошо мекунем. мисол барои ҳар як мо ояндаи худро месозем. ба фикрам ки сухани бисёрам як даркор нест. Одаме ки мефаҳмидагиш мефаҳма. Хуб, худо нигаҳбонда боша бародари азиз.